салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳост аз радиои озодӣ. Дар ин барнома раҳбарони Тоҷикистону Туркманистон дурнамои ҳамкориҳоро баррасӣ карданд. Мирзиёеву Ҷаборов дар Бишкек санадҳои ҳамкорӣ имзо мекунанд. Анҷумани бинокорони Русия мегӯяд муҳоҷирони ихроҷшудаи корманди соҳаи сохтмон бояд афв ва ба Русия баргардонида шаванд. Хабарҳои дигарро ҳам дорем. Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, ҳангоми суҳбати телефонӣ бо Сардор Берди Муҳаммадов, президенти Туркманистон, ӯро ба Душанбе даъват кард. Суҳбати телефонӣ миёни раҳбарони ду кишвар ба муносибати 30-солагии робитаҳои дипломатӣ сурат гирифт. Дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон рӯзи 27 январ хабар дод, ки дар ҷараёни гуфтугӯ Эмомалӣ Раҳмон ва Сардор Берди Муҳаммадов муносибатҳои дуҷонибаро мусбат арзёбӣ намуданд. Тоҷикистону Туркманистон моҳи октябри соли 2017 шарики стратегӣ шуданд, аммо чанд моҳ нагузашта дар равобиташон сардӣ эҳсос шуд. Ҳамкории ду кишвар пас аз он ба мушкил печид, ки мақомоти Туркманистон соли 2018 ба мошинҳои Тоҷикистон иҷоза надоданд, ки аз қаламрави Эрон вориди ин кишвар шаванд. Моҳи августи соли 2021 мақомоти Тоҷикистону Туркманистон 19 санади нави ҳамкорӣ аз ҷумла дар мавриди интиқоли маҳсулоти нафтӣ имзо карданд. Шавкат Мирзиёев, раис ҷумҳури Ӯзбекистон, бо як сафари расмии дурӯза ба шаҳри Бишкек, пойтахти Қирғизистон рафт. ӯро дар фурудгоҳ ҳамтои қирғизаш Содир Ҷаборов истиқбол гирифт. Интизор меравад раҳбарони ду кишвар равобити дуҷонибаро баррасӣ карда, чанд созишномаи ҳамкорӣ ҳам аз ҷумла дар бораи таъйину аломатгузории марзи Қирғизистону Ӯзбекистон ба имзо расонанд. Ду тараф дар ин замина солҳои дароз ихтилофи назар доштанд. Моҳи октябр мақомоти Қирғизистон 20 сиёсатмадор ва фаъоли маданиро барои эътироз ба зидди созишномаи марзӣ дастгир карда буданд. эҳтимол меравад дар Русия нисбати муҳоҷироне, ки дар сохтмонҳо кор мекарданд вале ихроҷ шуданд, афв эълон шавад. Чунин пешниҳод аз забони раҳбари Анҷумани миллии бинокорони Русия Антон Глушков садо додааст. Он гуфтааст, коргароне, ки барои нақзи қонунҳои муҳоҷират муҷозот шуданд, бояд барои кор ба Русия баргарданд. ба қавли Глушко, шумори муҳоҷироне, ки барои вайрон кардани қонунҳои иқомат аз кишвар берун андохта шуданд, хеле зиёд аст. ӯ мисол овардааст, ки танҳо дар Тоҷикистон ҳудуди 5 миллион нафар шаҳрвандони ихроҷшуда ҳастанд. аксарияти ихроҷшудаҳо бар асоси парвандаҳои маъмурӣ ба мисли напардохтани ҷарима ва ё нақзи қоидаҳои иқомат дар Русия ронда шуданд. бино ба иттилои Глушко, соли гузашта тақрибан 6,5 миллион нафар дар сохтмонҳои Русия фаъолият дошт ва то соли 2030 шумори онҳо бояд то 8 миллион нафар зиёд карда шавад. вазорати умури дохилии Тоҷикистон гуфт, ки як домулло ва имомхатибе аз вилояти Хатлонро барои беэҳтиромӣ ба ҷомеа танбеҳ доданд. дар барномаи телевизионии вазорат рӯзи 27 январ гуфта мешавад, ки нисбат ба Абдулҳанон Усмонов барои ба ҳам задани ҷашни арӯсии ҷиянаш дар ҷамоати меҳнатободи ноҳияи Кӯшониён чораҳои маъмурӣ андешида шуд. навори дашноми мулло ба меҳмонони тӯй ва рондани мардум аз хона барои рақсу бозӣ хашми шабакаҳои иҷтимоиро барангехт. бисёриҳо рафтори Абдулҳанон Усмоновро ба рафтори толибон монанд карданд ва ӯро барои монеъ шудан ба хурсандии ҷуфту хешовандонашон маҳкум намуданд. Абдулҳанон Манонов дар ин барнома мегӯяд, аз асабоният чунин рафтор кард ва умедвор аст мардум ӯро мебахшад. дар натиҷаи ҳамла ба як постгоҳи назди сафорати Озарбойҷон дар Теҳрон як нафар кушта ва 2 тани дигар захмӣ шуданд. вазорати умури хориҷии Озарбойҷон рӯзи 27 январ бо нашри байонияи расмӣ гуфт, фарди ҳамлавар бо автомати Калашников вориди постгоҳ шуда сардори гурӯҳи амнияти сафоратро куштааст. дигар ҷузъиёте то кунун дастрас нашудааст.
мақомоти ноҳияи Ҳисор мегӯянд танҳо дар соли гузашта 13 хонаводаро барои хароҷоти зиёд ва мухолиф ба қонуни танзим баргузор кардани ҷашни арӯсиву дигар маросимҳои миллӣ дар ҳаҷми беш аз 40 000 сомонӣ ҷарима бастанд. Нашаи расмии ҷумҳурият бо такя ба мақомоти ҳукумати ноҳияи Ҳисор навиштааст ки соли 2022 дар ноҳия беш аз 4 000 ҷашну маросими миллӣ баргузор шудааст ва дар ин маросим беш аз 18 миллион сомонӣ харҷ шуд. ба қавли мақомоти ноҳия ҳодисаҳои вайрон кардани қонуни танзим дар соли 2022 камтар мушоҳида шуда, ба иддаои мақомот ҳеҷ як аз мансабдорони ноҳия ҳам дар ин замина иштибоҳе накарданд. Таздиқи дурустии ин иддао мушкил аст. Дар Тоҷикистон солҳо пеш қонун дар бораи танзими анъана ва маросимҳои миллӣ қабул шуд, ки ба мардум иҷоза намедиҳад ҷашнҳои бошукӯҳ баргузор кунанд. ҳомиёни ҳуқуқ ин қонунро дахолат ба зиндагии хусусии шаҳрвандон ва мухолиф ба қонуни асосии кишвар медонанд. ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асъоре ки барои имрӯз 27 январ Бонки Миллии Тоҷикистон таъин кардааст. 1000 рубли русӣ 147 сомонӣ, 1 доллари амрикоӣ 10 сомонию 28 дирам ва 1 евро 11 сомонию 22 дирам аст. қурби асъор дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. 4 соат баъд дар барнома ахбори озодӣ вомехӯрем.